бародарои ғариби ман чӣ гӯм ки дами каллаи ҳар як тети ҷо шава ки дар ин блогерое ки шайтонӣ мекунанд, мошенникӣ мекунанд, ҳаминода дастгирӣ накунед, сум напартоед. Ино ям мошенниканд. Ино вақте ки дар мусибат дар болои тамоми халқи тоҷикай ҳозир на толка Кӯлобда ёки тарафи Хуҷанда ёки Ҳисорда, дар тамоми минтақаҳо об омадагиай, сел омадагиай, садои шайтона каналаш медурӯӣ, як кампира ёфтай, шуш партофтай, ту дастуда ёрдам киден. Ман садои шайтона 5 сол пеш қабида будам ки пули мурда хӯрда буд, пули як занаки дигара зада буд, чанд занакҳоро фиреб кард ва вақте ки мусибатай дар бари мардум нестай. Барои чӣ? Барое ки айби шумо хитонай мардум. Мерен дар каналои ҳами одамое ки сбор мекунанд, мошенникӣ мекунанд, 200-300 подписатсия мекунед, а бародари тоҷик дар бари шумое ку подписатсия карданам метарсед. Бо як комментера мегӯм дар видеои ман лайк мон, чӣ мега? Ака мега ман дар ягон кас лайк мондагӣ нестам, метарсам, мега яки ягон гапгӯӣ ба мана баранд. Охи паат ай пушти гапи ман агар ки тура баранд, магарам диби тоҷикистона баранд вақт кам кунанд. Рӯз сиё. Барака бародаро, ин як навора мемонам дар канали SM Шарипов. 5 сол пеш ман садои шайтона буроварда будам ки ҳамин одам як оқиқ падарай, вақте ки дар мардум мусибатай медона ки ҳозир ава фарз кардем ягон минтақаро видео куна, картаи ҳамун соҳибои хонаро мона, ҳеҷ фоида намегира. Ана як кампира мегира мемона дар каналаш, сум кор мекуна, шумо бо як хел беномусот ҳамонро дастгирӣ мекунед. ҳайфи шумо борин ҷавонмардо ки дастройкаҳои Россия дахне ки дар қазоб кор мекунед, пултон дар як мошенникҳо метиҳед, пултон дар як одамое ки ҳам дини ислома фурӯхтаган, ҳам миллати тоҷика фурӯхтаган. Як мошенники аромода сум метиҳед, мерен подписатсия мекунед, а вақте ки одам мега накунед ҳамин кора, мерен хитона дар ҳамҷа тела мекунед. Мегӯяд е сума мо кор кардем, мо куҷое хоҳем расход мекунем. Охир сума кор кардем, е вақт дар мардум мусибатай, як ҳамсоят дарои ки як хеши тавори ки дар ин мусибат риск караге партоша, магум шери нари чем дар мошенникҳо мепартоед. Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошед, обод ва сарбаланд бошед. Ҳозир ман навора аз канали SM Шарипов гирифтагиам, сёмка карагим ва дар ҳамуҷа SM Шарипов вақт шуда аз канали ман гирифта буд. У каналу маҳкам шудага. Ҳозир навора мебинем, дам мегирем. Салом алейкум. Созен тинҷа апа хубе? ҳамин номерои шумо аз канали Садо Умед гирифтем. ҳамуҷа дар номерои картаи шумо ё ки айхичай? Айхичай? Ба чӣ хел мешавад? Ман сума хайр кардани бошум. шумо дар Россияен, шумо карта надорен хитонба? Картаи ӯзанак айхилаш нест. Барои ана ҳамаи бародаро и одам намекуна хеле одаморо, хеле одамое ки дар кор нестан намекунашон видео. Ма тида ҳамига парасондестам, шайтон ки ты бале ман болои ҳамин кор дорам. Ман чӣ намекардам, не ки вақте ки ты хести зиди бародари тоҷик гап задӣ, бале бародари тоҷик ҳам фаришта нестай, не ки гап дар и ҷае ки ты вақте ки зиди ҳамун хести гап задӣ, ман дар уже интерес наш ки ты хита чӣ хел оправдат мекунӣ да. Он не тадриз уже ман медонам ки оправданияи тара. Ты я намуд гап мезанӣ ки паҳад мегӯй дар заводи Ролтон кор мекарда бошӣ. И хел лапша кашолкунира ты чӣ хел ба фикри худат метонӣ. Лапшаҳои дар ман намегзарад, намедонам, не ки дар тамошобино дар бисёриш мегзарад. Лайкошон маълумат. Лапшаҳои ты чӣ ай ки тира бародари тоҷик предъявид кард ки ты картаи хита мондагӣ, картаи ӯ занакамо. Ты хестай чӣ мегӯй? Бародари тоҷик зинокорай, бародари тоҷик марднагиша нишон додагиай, бародари тоҷик вайша кадагиай, вайша чӣ кадагиай. Чота марднагиам балки бисёр баъдтар маъқул шуд ки фақат дар бораи ҳамун гап мезанӣ ё ки ҳамун ай памятат намеравад. Охай ӯ дар ты чӣ нишон дай, чӣ нишон надай, и проблемаи халқ неста, и проблемаи тамошобин нест, ё ки проблемаи ӯ одами ниёзманд неста. Ты чизе ки дар ты предъявид кардан, ты дар бораи ҳамун гап зад. Ты темаро киҷо кашола мекунӣ, 500 соат афсона мехонӣ ва Ролтон кашола мекунӣ дар гӯши одамо.